яке аз гурӯҳҳои аҷоиби олами ҳайвоноти ҷумҳурии Тоҷикистон ин моҳиҳо мебошанд, ки аз рӯи маълумотҳои солҳои охир дар ҳавзҳои обии Тоҷикистон айни замон зиёда аз 80 намуди моҳиҳо ба қайд гирифта шудаанд, ки аз ин миқдор 50 намуди онҳо дар обҳавзҳои табиӣ ва боқимондааш дар хоҷагиҳҳои моҳипарварӣ парвариш карда мешаванд. бо хулосаи олимони соҳаи зоология 14 намуди онҳо ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда шуданд, ки яке аз намудҳои нодири қадимаи ин белбиниҳо мебошанд, ки ба оилаи тосмоиҳо тааллуқ доранд. дар оилаи тосмоиҳои китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон 4 намуди моҳиҳо ба қайд гирифта шуданд, ки инҳо белбинии калони амударёӣ, белбинии хурди амударёӣ, белбинии сирдарёӣ ва хормоҳӣ ё сагмоҳии аралӣ мебошад. яке аз хусусиятҳои муҳими намояндаҳои белбиниҳо он аст, ки бадани онҳо бо 5 қатор лавҳаҳои устухонӣ пӯшонида шудааст ва қисми пеши сари онҳо шаклан ба бел шабоҳат дорад. аз ҳамин хотирам номи намуди моҳӣ низ аз ҳамин хотир гирифта шудааст. яке аз намудҳои қадимаи фаунаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва қатори тосмоҳи шаклҳо яъне як хусусияти муҳиме доранд, ки авлодҳои наздики онҳо дар Федератсияи Россия низ ба қайд гирифта мешаванд ва бештари мардуми минтақаи Россия тухми он яъне икраи онро ҳамчун маводи ғизоӣ истифода мебаранд. бинобар ин аз намояндаҳои қатори асётуршаклон икраи сурх дарёфт карда мешавад, ки ин як маводи ғизоии калориянок барои организми инсон ба ҳисоб меравад. белбинии калони амударёӣ асосан дар қаъри регзори об то чуқурии 1-2 метр сукунат мекунад ва дар ҷойҳои тезҷараёни дарё, ки обашон тира аст, вомехӯранд. дарозии белбинии калони амударёӣ якҷоя бо думи риштамонандаш то ба 82 сантиметр ва бедум 58 сантиметр, вазнаш бошад то ба 2.5 килограмм мерасад. дар 10 солаи охир саршумори белбинии калони амударёӣ хеле маҳдуд гардидааст. аз солҳои 70-уми асри гузашта дар бораи саршумори он маълумоти аниқ мавҷуд нест. айни замон белбинии калони амударёӣ дар поёноби дарёи Вахш дар поёноби дарёи Панҷ дучор мешавад ва солҳои 90-уми асри гузашта ин намуд дар кӯлҳои мамнӯъгоҳи бешаи палангон низ ба қайд гирифта шуда буд. ғайр аз китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон белбинии калони амударёӣ ҳамчунин ба рӯйхати сурхи байнахалқӣ дохил шудааст, зеро дар зери таваҷҷӯҳи на танҳо аҳли илми Тоҷикистон, балки дигар минтақаҳои кураи замин мондааст, зеро ин намуд яке аз боигариҳои фаунаи давраи севумин ба ҳисоб меравад. ин намуд дар кураи замин дар 3 минтақа боқӣ мондааст. яъне популятсияи ба ин наздик ё авлодҳои ба ин наздик дар дарёи Миссисипи Америкаи Шимолӣ, популятсияи дигари авлоди ба ин наздик дар дарёи Янзии ҷумҳурии мардумии Чин ва популятсияи белбинии калони амударёӣ айни замон дар поёноби дарёи Аму ва дар қисмати ҷанубии ҷумҳурии мо дар поёноби дарёи Вахш боқӣ мондааст. яке аз намудҳои нодире мебошад, ки солҳои охир ниҳоят камшумор гаштааст ва ба муҳофизат эҳтиёҷ дорад. белбинии калони амударёӣ бори аввал дар 3-4 солагӣ, вақте ки дарозии баданаш ба 17 то 25 сантиметр мерасад, афзоиш мекунад. баҳорон аввалҳои моҳи апрел ҳангоми 16-18 дараҷа гарм будани ҳарорати об дар қабати сангу реги қаъри дарё дар чуқурии 1-2 метр тухм мегузорад. намудҳои модинаи наслдиҳанда то 35 000 тухм мегузоранд. як хусусияти муҳими белбиниҳо дар он аст, ки инҳо ҳайвоноте мебошанд, ки бештар дар обҳои равон зист мекунанд, зеро яъне тухми худро бештар дар обҳои равон мегузоранд. ва хусусияти муҳими дигари онҳо дар он аст, ки инҳо ҳайвоноти
қари обӣ мебошанд. Аз ҳамин хотирам қисми даҳонии онҳо дар қисмати поёнии шиками ҷойгир шудааст ва бештар аз ҳайвоноти бентосӣ, ҳайвоноти қари обӣ ғизо мегиранд. То солҳои 50-уми асри гузашта тақрибан 80% ихтиёфаунаи Тоҷикистон, дарёҳои қисмати ҷанубиву қисмати шимолии Тоҷикистон аз ҳисоби ихтиёфаунаи баҳри Арал ғанӣ мегардид, зеро дар он давраҳо моҳиҳо бе мамнуният кӯчиш менамуданд ба болооби дарёи Вағз ва болооби дарёи Кофарниҳон, дарёи Панҷ барои тухмгузорӣ ва давраи гашти худ. белбинии хурди амударёӣ низ дар таҳдиди маҳвшавӣ қарор дорад. фарқият байни белбинии калон ва хурди амударёӣ ин ҳаҷм ва вазни нисбатан хурд мебошад. ба мисли белбинии калон думи дарози риштамонанд надорад ва нисбат ба белбинии калон дар ҳаҷми хело кам аз 1000 то 1300 тухм мегузорад. белбинии хурд нисбат ба белбинии калон хеле камшумор аст ва пурра омӯхта нашудааст. намуди дигаре ки ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудааст аз қатори тосмоҳиҳо ин белбинии хурди амударёӣ мебошад, ки аз белбинии калони амударёӣ бо қисми думи нисбатан хурдтар ва миқдори пулакчаҳои устухонӣ фарқ мекунад. ин намудам ҳамчун намуди осебпазир ба рӯйхати сурхи байнахалқӣ дохил шудааст, ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудааст. белбинии хурди амударёӣ як хусусияти фарқкунандаи он аз белбинии калони амударёӣ дар он аст, ки пулакчаҳои устухонии он миқдоран кам мебошанд. ин намудам дар қисмати поёноби дарёи Вағз ва дарёи Панҷ дучор мешавад. мутаассифона дар 10-15 соли охир аз ҷониби мутахассисони соҳаи ихтиология ин намуд дар қисмати ҷанубии Тоҷикистон дарёфт нагаштааст ва аз рӯи пурсише ки дар байни моҳигирони маҳаллӣ гузаронда шудааст, ин намуд дар муддати 10 солаҳои охир ниҳоят кам ба даст афтодааст. ин рӯз расидааст, ки ин намуд низ дар зери ҳимояи ҳамин аҳолии муқимие ки ба ҳавзҳои обӣ наздиканд қарор дода шавад. ин ду намуде ки мо айни замон дар қисмати ҷанубии Тоҷикистон қайд намудем, ҳар ду эндемики фаунаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Осиёи Миёна ба ҳисоб меравад, зеро дар тамоми кураи замин танҳо дар ҳудуди дарёи Аму дар Осиёи марказӣ ва дар қисмати поёноби дарёи Вағз боқӣ мондаанд. белбинии сирдарёӣ бошад то солҳои 70-уми асри 20 дар болооби дарёи Сир шохобҳои он ва аҳён дар поёноби он дучор меомад. аз соли 1978 оид ба сайди белбинии сирдарёӣ маълумот вуҷуд надорад. эҳтимол аст, ки пурра маҳв гардидааст. белбинии сирдарёӣ аз 850 то 2000 тухм мегузорад. тухмаш нисбатан калон, рангаш хокистарӣ, баъзан зарди сафедчатоб мебошад. намуди дигаре ки дар қисмати шимолии Тоҷикистон дучор мешавад, дар дарёи Сир ва баъзан вақт дар обанбори Қайрохум низ ба қайд гирифта шуда буд, ин белбинии сирдарёӣ мебошад, ки ин намуд низ яъне намуди эндемикии фаунаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад ва дар фарқият аз белбинии калон ва хурди амударёӣ қисми думи белбинии сирдарёӣ нисбатан суст тараққӣ кардааст ва бо миқдори пулакчаҳои устухонии панҷқаторае ки дар бадани он ҷойгир шудааст аз белбинии калон ва хурди амударёӣ фарқ мекунад. ва бояд тазаккур дод, ки дар давоми 30 соли охир дар ҳудуди шимоли Тоҷикистон ҳавзҳои обии қисмати шимолии Тоҷикистон, дарёи Сир, обанбори баҳри Тоҷик ин намуд низ дошта нашудааст ва эҳтимоли аз байн рафтани ин намуд аз таркиби ихтиёфаунаи ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба назар аст. аз ин рӯ ин намудҳое мебошанд, ки имрӯз ба муҳофизати ҳамаҷониба ниёз доранд. намуди чоруми оилаи тосмоҳиҳо ин хормоҳӣ ё сагмоҳии аралӣ мебошад, ки қисми бештари ҳаёти худро дар баҳр мегузаронад. хормоҳӣ дар 10-12 солагӣ болиғ гашта дар 2 сол як маротиба афзоиш мекунад ва барои тухмгузорӣ ба дарёҳо мегузарад.
дар давраи тухмгузорӣ ҳазорҳо километрро паси сар карда, дар чуқурии зери об зимистонро гузаронда, моҳҳои апрел аз 2000 то 1 миллион адад тухм мегузорад ва баъди афзоиш боз ба баҳр бармегардад. соли 1956 аз поёноби дарёи Панҷ як адад хормоҳии аралии дарозиаш 170 сантиметр ва вазнаш 32 килограмм дошта шуда буд. соли 1958 аз обанбори Қайроқум моҳичаи онро доштанд. аз поёноби дарёи Қизилсу бошад, хормоҳие дошта шудааст ки 12 килограмм вазн дошт. дар 10 солаи охир касе дар ҳудуди Тоҷикистон онро надоштааст. эҳтимол аст ки ин навъи моҳӣ низ пурра нест шуда бошад. яке аз намояндаҳои дигаре ки ба қатори тосмоҳиҳо шакло дохил карда мешавад, ин сагмоҳии аралӣ мебошад ки то солҳои панҷуми асри гузашта дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар поёноби дарёи Вахш, поёноби дарёи Панҷ ва ҳатто дар поёноби дарёи Кафуаниҳон дучор мешуданд. ва бояд тазаккур дод ки таи 40 соли охир дар бораи дошти ин намуди моҳӣ ягон маълумоте ба таб нарасидааст ва охирон фарде ки дошта шудааст дар поёноби дарёи Вахш соли 1957 мебошад. фарде дарёфт кард шуд ки дарозии бадани онҳо ба 1 метр و 20 сантиметр мерасид ва ин охирон маълумотҳое мебошад ки дар бораи ин намуди маҳвшуда дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. айни замон ҳамаи намуди тосмоҳиҳо дар ҳолати хатарноки маҳвшавӣ қарор доранд. дар ҳудуди Тоҷикистон доштани ин намуди моҳиҳо қатъиян манъ аст. таҷрибаҳо нишон доданд ки бо роҳи сунъӣ парвариш ва зиёд намудани тосмоҳиҳо ғайриимкон аст. солҳои охир яъне бо сохта шудани як қатори иншоотҳои обию барқӣ ки сади роҳи кӯчиши ин намуди моҳиҳо гашт, миқдори онҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоят кам боқӣ мондааст. ва аз тарафи дигар як омили дигари таъсиррасон ин яъне таназзули ҷои зисти онҳо, ифлосшавии об мебошад ки ин пешазҳама аз корхонаҳои саноатӣ вобастагӣ дорад ва партобҳое ки ба ҳавзҳои обӣ яъне равона мешаванд, ин бевосита ба организми моҳиҳо таъсири манфӣ мерасонанд. таъсири дигаре ки солҳои охир ниҳоят ба назар мерасад, ин таъсири фаъолияти хоҷагирии инсон, яъне шикори ғайриқонунии моҳиҳо мебошад. дар қисмати ҷанубии Тоҷикистон ҳаст моҳигирони маҳаллие ки ин намудро ҳамчун як чизи ороишӣ истифода мебаранд, зеро бадани онҳо аз 5 қатор лавҳаҳои устухонӣ иборат аст ва мардуми маҳаллӣ баъд аз доштани ин намуди моҳӣ дарунаша аз узвҳои дохилӣ пок мекунанд ва уна ҳамчун як чизи ороишӣ дар хонаи худ нигоҳ медоранд. ин сабабҳое шуданд ки солҳои охир шумораи ин се намуди белбиниҳо дар табиат ва худи ҳавзҳои обии Тоҷикистон ниҳоят коҳиш ёфтааст. бо мақсади барқарор намудани саршумори тосмоҳиҳо, муҳити сукунати он бояд таҳти муҳофизат бошад. пешгирӣ намудани ифлосии об дар муҳити сукунат ва мубориза бар зидди сайди ғайриқонунии ҳайвоноти нодири ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҷиддӣ қарор дода шавад.